Рӯзи гузашта дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода маҷлис баргузор шуд, ки дар кори он намояндагони соҳаи кишоварзӣ, деҳқонон ва боғдорони аслии шаҳри Турсунзода иштирок карданд. Раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Сиҷовуддин Саломзода оиди хушк омадани фасли тирамоҳу зимистон ва ивазшавии иқлим фикру назари худро баён кард ва номбурда гуфт, ки бояд деҳқонон дар майдонҳо маъракаи яхобмониро дар ҳамин шабу рӯз шурӯъ намоянд, то ки дарахтон аз барвақттар гулкунӣ худдорӣ намоянд. Сухан кардем, бисёр мавзӯшон ҳамин як бало карда об мондан дар кор замино ба аҳолӣ ба махсусан таъкид кунем, об мондан дар кор, ки замин зинда нашавад. Ҳоҷи Неъмат Усмонов, деҳқони номдор, профессори фахрии Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон, дар рафти ин ҳамоиш гуфт, ки ноустувории обу ҳавои имсола ба рафти кори деҳқонон таъсири манфӣ мерасонад. Бояд кӯшиш карда тамоми майдонҳои боғзорон ва маҳсулотҳои полезӣ ва ғаллаҳои тирамоҳиро обёрӣ кардан айни муддаост. Чилла биромада истода, то ҳола замин лой нашуда, борон борида, барф борида, замин лой нашуд. И як тарафиш мардум кайфиятшон чоқ тӯй мекунанд, қоқида тӯй меранд, як бозӣ мекунанд и ҳоказо як тарафиш на аз дуюм тарафиш, ки мо деҳқонон аз ин хавотир шуда, оянда кори деҳқонон чӣ хел меша, ҳамина фикр кард содем. Аку як кори Худованд, хай бандаам нигоҳ карда истоданиш лозим не. Хоб, масалан, мана ҳозир заминҳоро як тараф об монда, замина дарахторо бедор шуданиша пешча гирифтан дар кор. Баъдам кордаги гандумо ҳаст, пиёз, ҳоказо, инҳоро албатта об додан дар кор. Хоб, аз дасти мо чӣ мебиёд, ҳамина бо маслиҳат карда равем. И тарафш бо дасти Худованд, иншолло, боронам медодагист, барфам медодагист, не ки роҳ афтода нашуда. Хоб, айдастон чӣ мебиёд, омонӣ мебиёд, марҳамат, об ёфта ҳамун зироатҳоро об додан дар кор. Фикри ман ҳамин аст. Ягона роҳи ҳамун пешгирии бедоршавии дарахт и об мондан. Муовини раиси шаҳр оид ба соҳаи кишоварзӣ ва роҳбари корхонаи беҳдошти замин ва обёрии шаҳри Турсунзода аз тарафи роҳбарияти шаҳр вазифадор гардиданд, то ки обро дар минтақаҳои боғзорон ва майдонҳои зироатҳои ҷамоатҳои деҳот оқилона тақсим намоянд. Ман ҳозир дида судам, 12-13 градус. Як хел дарахто вай мекунам, масалан, бодом, зардолу, шафтолу, неки ангур аст, ангурба аз 18 зиёд шуд, бедор мешавад. Барои ҳамин об будаги ҷой ба чӣ хеле ки як бори дигар маслиҳат кардан дар Хоҷибо сам глав инҷа як чиз ки аст, ки температура баланд нашавад. Мо барои пешгирӣ намудан ҳозир дар хоҷагии мо самт заминҳои лалмӣ ташкил мекунад. Мо ҳозир буриши токзор ва буриши боғҳоро гузаронда, шудгори байни қаторҳо ва нарм намудани қаторҳоро бо дасту техника гузаронда истем ва барои эмин нигоҳ доштан дар бехи онҳо аз доруҳои нуриҳои минералӣ ва органикӣ таъмин карда истодем, ки барои пешгирӣ намудан аз ин офатҳои табиӣ аст. Гуфта шуд, ки яхобмонӣ дар майдонҳо боиси фаровонҳосилӣ шуда, дарахтонро аз ҳушёршавӣ эмин медорад. Бояд тамоми шаҳрвандоне, ки дар деҳот зиндагонӣ мекунанд, бояд дарахтони наздиҳавлигии хешро низ яхобмонӣ кунанд. Баргузории чунин суҳбату машваратҳои намояндагони соҳаи кишоварзӣ саривақтӣ буда, аз манфиат холӣ нест. Собирҷон Саидов, Зафар Ҳасанов барои барномаи иттилоотии «Хабар»,